Алло. Алло, салом алейкум. Алейкум ассалом акаҷон. Хоб, видеотона даргирон кунен, шурӯъ мекунем. Майла кана чам қиж гап занд мешавам ака. Ман фарқ надора кадоми ӯ за даст шумо ки гап мезана. Иҷа талабот аймон нест. Тамом акаҷон ду дарм дам ин ёз бигирем кунам. Куки ҷошаб чиқмира. шумо пока гирён карда мегирем. Ассалому алейкум. Ҳамад салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барномаи хайрия. лайк монданро барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва мо боша оғоз мекунем барномаро. Хайрия. хоб, яъне ки барномаи мо чӣ тариқ мегзара, мо қатъи шумо суҳбат мекунем тариқи видеоӣ, суҳбати мо сабт мешава ва дар асоси ҳамин сабт барнома мебарояд. Дарак дорен, медонен? Ина ё чам ака. Салом алейкум хола. Алейкум ассалом бачаҷон. Чӣ мушкил доштен шумо ку як нақл кунен? Я бачаҷонам бачам сарш майбаем касал шав рӯз меҷош соб нашиде занам ёзи бо гирифту талқам кафе я дуст я пои худам шоқ шуда давлени задаям алфикрям я бача якта бача дора бачаҷон. Чӣ беморӣ дора? худо Нами чиш карда буд. Кама задагӣ будага ҳамчун тарсидагӣ муло овардем чанг то ким гиҷора гуфтам бурд нашид дигар шароит мо нарасид ки чишкин баъд амир сарша томография кин гуфтам ки сарша операция кин тарафи саршта тарафи чапшта хун лал бастага операция кин сарша гуфт дигар зур мо нарасида чанд та мактаб блогерон суми калон чӣ мекан талаб мекан зури мо намуда ӯ операция ҷарроҳира сара ӯ ма худамам хеле мушкилӣ дорам ва ма худам наметавонам ай хидмат карда. Ӯро наметавонед шумо дар Тоҷикистон ҳатто карда барое ки мара гуфтагӣ буданд вайш ҷарроҳиш хатарноке. Яъне ки шумо чӣ доред, яъне ки чӣ намуд мушкилиҳо дар худи кӯдак мерасона амин ки ба шумо азият метиҳад? Аз чӣ хотир гуфтистам ки чунин мушкиле дар худи ма ҳаста. Шахсе ки бо шумо суҳбат кардистам ҳамин мушкилеро ма дорам бо сарам ки ҷарроҳӣ бояд карда шавад. Айнан ҳамиам, лекин ма ҳаракат мекунам ки ба наздикҳои ма зиён аз ин беморӣ ма нараса. хоб, яъне ки чӣ гуна шумо да азият метиҳад писартон бо ин беморӣ? ин ами додарам амиш даму касал меқабаш припадка бармехӯрад хиранги ҳавоӣ меша намеша меброя мерава наместад наметонмиш як қабида и беморӣ девона намекунад ё ки ягоне хеле чизи рӯҳӣ наметиҳад. ма бо мегум ки шумо дар як сафпадени ҷолиб ҳатто айни замон рух додестед, чунки ма ҳамун намуд одаме ҳастам ки чунин беморие ки шумо шаҳр додестен бо фарзандтон аст, ҳамун гирифтори ҳамин беморӣ маем. яъне ки сар зарба мехӯрад, баъдан чунин мушкилиҳо дар сар пайдо мешавад. Ин одама касали рӯҳӣ намекунад. мумкине ки ягон бемори дигар доштагӣ боша фарзандтон? намедонам ака бурдем томографияш кардем гуфтан ки дар тарафи чапша хунлал бастаги покиза дигар зур мо наметавонад тамом ки инвалид ё чама ки вай киста мешава, вай давҷа киста мешава, лекин вай одама намегира девона касал кунад ё ки бигира масад ягон вай дига шава. ман фикр мекунам ки ягон бемории рӯҳӣ доштагӣ будааст. ин масъалаҳоша надиден? не рӯи агар бурдем агар чанд муло овардем бо ина дина гуфтан ки 5 нафара биёрен дуош бихонем соз меша ушам кардем ҳар рӯз нами дуруст пас муло аиш қарз мекунем сум аиш қарз мекунем муло миёрем намеша вообще ягон чи фоидаш накард банли садам хобш кунем фоидаш накард баъд рафтем томографияш кардем гуфт сарша операция кардан дар кода душанбе наметавонем ӯро давҷа карда. вай душанбе амрон яъне ки ҷисмонӣ ягон мушкилият надора, ҳамин ки меброя бегона мешава ҳар тараф мерава. мера касал меқавдам яшав то сера бахто хов надорам ай пишти додарам касал то сера чанд бор касал меқапаш
روزنامه خونش میبروه خواهد سرش چند برو همه جا شیره وجه مایی پشیدگی میکنه تیکه دیگه همجا تناوش سرای زومه همش مایی پشیدگی چی نام داره؟ چی نام داری؟ طلبشو طلبشو. سلام علیکم. علیکم و سلام گاتا. چند ساله برادر؟ علیکم و سلام گو نمیفهمم پس کسان جاز نه و کساش روی شده نمیفهمم قاقش رو قجگه میزنی من از زبانش میام انشالله قطعی گپ میزنه. چند ساله شدی؟ چند ساله شدی میگه؟ نمیفهمم آخه کجان نازی کسر لشتو بچه جان نازی کسر لشتو نمیفهمه چی میره ترکیه دم میره دو پایگم شکستگی شد دیگه قبلش نتونست شما پرسین شپا چند ساله شد بگی؟ حالا چند ساله شدی؟ سینف چندی؟ اکا؟ لبای شنویده سین؟ نه اوست تو نیست. گپ زده ایسته؟ میگم سینف چنده میگه 8 نمیزگرم خیلی گفته فقط یعنی که صنف 8 میخونی ای 8 9 میگذرم گفت؟ مکتب رویش تای خون میارنش بچه مکتب رویش میگه تای خون می این سنتیابر 9 میره؟ نه نمیتونم این سنتر سینف نمیشه چی با تای خون میای؟ جنگ میشه و مکتب ده؟ کمی کسل میقپش میغلطه این طرف مثل کلوب ده این طرفای توی اینجا همه خم سنگ هم خیلی کسل میشه میغلطه در روی زنبا در اون میگیرن میام کم تاکسی که مثلا میشناسم خونه مونه میورنش با هم خونه را میشناسم و خونه سوالم اپا ягон саволое ки агар ман шуморо битиям ман шуморо савол метиям агар ки ира даводум ман савола амира хича метиям шумо лутфан дар саволое ки ира метиям ҷавоб натиям хубтар мешавад чунки ман мехостум қадиш каме суҳбат кунам. بخشش хуб чӣ сабаб мешавад ки талабшо гуфтиян номта? талабшо буд? طلبشو чӣ сабаб мешавад ки ҷанг мешавадтон дар мактаб? тира мезананд ё ки ту мезанишон чӣ хеле мешавад? آره زدن نمیتونم من از زبانش میام انشالله قطعی ما گپ میزنه. ترا زدن نمیتونه نه تو مش میکنی؟ خونگیاتون نگاه نکن مرا نگاه کن خمون پابراتسکی چاخچاق میکنیم و اطراف تا نگاه نکن فقط مرا نگاه کن و تن توش خیلی مقصد دستات هم سوزه ترا چی باز زدن نمیتونه برای که مش میکنی البته معلومه پنهان نداره ایزو نکش مش میکنی کم کم خونه داخلی خیلی اگون زال پر نمیره خونه دا میکنی کم کم یا انجمن سعی سوسو میکنی برای آبوتاب بدن خودت کمتر مشق میکنی خونه دا وای خوبه برای سلامتی همو وای سرت هم همون تمرین آبوتابی که بدن که میکنی ورزش که میکنی همون سردم همون کمک میکنه برای که من همین گونه بیماری رنگی خود دارم من تر 100% میفهمم چی میشه و اساسا سببایی که ای مکتب خونشور میایی چی میشه و سببهای همه جنگاتون یگون گپی بزیب میگن تا یا که یگون هجوم میکنن تا بزنم تا میگن چی میشه و سببش آخران بار جنگ تیار داری؟ آخران بار همه صنف 8 تا جنگ کردگی بودین در مکتب؟ گبزه بیستن گوش نگاه گبزه و دیگر را نگاه نکه دیگر را اجازه دادگی هم من خدی گبزه آخران بار همه صنف 8 تا میگم جنگ کردگی بودین؟
гап зад додарҷон, гап зад. қатима мехоҳӣ алоҳида гап занӣ тоқа ҳардумо? Ака. хоб ту ягон телефон ягон чӣ дорӣ айхидат штоби қатима алоҳида гап занӣ надорӣ ё дорӣ? Гап зад? Бача гап савол дори, саволша ҷавоб те. ту телефон дорӣ? Надорам. надорӣ телефон? хоб ту модар дорӣ? Ин модар хоҳар дар пеш додагӣ апад мешава. Ин модарат падар дорӣ? Падар дорам бу. Ва дорам. чанд фарзанден дар хонатон? инаи апатай бо ягон додар ягон хоҳар дорӣ? Се апа дорам. Якта. додар ё хоҳар? Я бача. худ я бачай я бачай сета апа дорӣ? беҳтарин хай апора муҳим ки худат нигоҳшон мекунӣ. маладес. Падар надорум гуфтӣ ё ки дорум? Дорам. Падар чӣ кор мекунад падарат? Там шкатур мекуна. Дова мекуна. маладес. шумо ҳами Тоҷикистонда зиндагӣ мекунед? Дар кадом шаҳрда зиндагӣ мекунед ё кадом қишлоқда? Гап зад. ӯро нигоҳ накунед ки мара нигоҳ кун. ӯ иҷоза додагиянд. дар қишлоқ зиндагӣ мекунед ё ки дар шаҳр? Қишлоқ. қишлоқда. ба ёд дорӣ кай камазадагӣ будакта? қишлоқтон чӣ ном дорад? Мирак. Мумирак? Мумираки ҳами вай тарафи восида ба тарафи клубда буда? Мумирак. дар куҷо задагӣ будакта? Чанд сол пеш задагӣ будакта камаз? ҳамун ҳолати камаз задана ёд дорӣ? вақти камаз заданта ёд дорӣ? дар ёдат ҳастай ҳамун ҳолате ки камаз задак? Ова. ёд дорӣ? чанд ха пеш будӣ? дар синфи чанд будӣ ҳамун вақт? Вақта синфи 6 будам. синфи 6 будӣ, яъне ки 2 сол гузаштак. ҳамун вақтҳои синфи 6 будантам мерафти айхона, мақсад мебиромадӣ ягон тараф мерафти ҷангу хуну ҳамин тариқ коро мешидак? чӣ гунае ки ҳоло мешавад? синфҳои шашумита, синфҳои панҷумитам ҳам хеле коро мекарди? ҳам хеле хулиганиё? на ҳоло мегӯянд ки ҳар ҷо мебароя, мегӯянд ҳар ҷо мебароя, ҳар ҷо мерава, ҷанг мешава, дигар коро мешава. ҳамун синфҳои шашумит, панҷумит ҳам хеле коро мешид? чӣ ба? чӣ ба вақт намерафтӣ? ӯ вақт чӣ ба намерафтӣ?
сабаби ина ҳоло мерай мебарой ҷангон ҷанг мешава ягон ҷо мебурой мерай бегаҳо хонагиёро метарсони мақсад ҳар тараф мебурой мерай ҳамира чӣ мешава сабабаш ба кадом хотир ту мебурой мерай чӣ тара маҷбур мекуна бубурой бурай талабшо гуфти номта талабшо чӣ тара маҷбур мекуна мақсад ами охирон бор кай бене рафтагӣ будӣ ами шаб ами рӯз буда гуфтан бемор шудае ами рӯз рафтагӣ будӣ охирон бор ёки кай буд дина буд охирон бор кай рафта будӣ берун дина буд ёки ду рӯз пеш буд ёки ҳафта пеш буд я моҳ пеш буд я ҳафта пеш буд ёки я рӯз пеш я рӯз пеш саҳарӣ буд ёки бегаӣ саҳарӣ куҷо рафтӣ ту ҳами территорияи кӯчаҳои хитон ёки ягон кӯчаи берун айхонатон дур буд ё наздик наздик куҷо рафтӣ чӣ кор кардӣ чӣ кор кардӣ ҷое ки рафтӣ ҷои наздикӣ айхона наздик чӣ кор кардӣ ҳамҷо рафтӣ ягон ҷо тамошо рафтӣ ягон ҷо прогулка рафтӣ ёки ягон кас ҷанг кардӣ аммо хе тамошо рафтӣ баъд бо гаштӣ омадӣ хона яъне ки амхелӣ мебурой мерай танҳо мебурой мерай тамошо мекунӣ прогулка мекунӣ бо миёй хона дуруст ягон каса намезанӣ ягон ҷангу чӣ ягон чӣ намекунӣ дуруст чӣ гуна худат ҳамира қабул мекунӣ ба фаҳмиши ту ҳами ягон ҷо рафтан ягон прогулка баромадан ҳами кори бада ё хуб ба фикри ту чӣ фикр дорӣ ту мисол мебурой ягон ҷо мерай як сайру гашт мекунӣ я тамошо мекунӣ бо ина бо темболе ки вақти саҳарӣ баромада будаӣ мисол саҳарӣ да мебурой мерай як тамошо мекунӣ як прогулка мекунӣ миёй бо хона ҳами кори безеба ё хуб инами сарат задан ҳар як мушкилӣ ҳар гуна ҳар одам да меёра инамада да хотиру мушкилӣ овардагия инамози ман 18 бор номи тара пурсидам бо фаромӯш мекунам ҳар як одам да ҳар як тарафи мушкилӣ меёра мо метавонем ки тарафи мушкилии тара ҳоло дар ҳамин ҷа ҳардумон муайян кунем бигӯем ки ту да кадом тараф мушкилӣ овардагиай аз кадом паҳлӯ овардагиай мисоли на мушкилиҳои ма ай тарафи фаромӯшхотирие ки тез рақам ва нома дар хотир гирифта намешавад магар ин дар ягон ҷо бинависӣ то ин ки фаромӯш накунӣ мушкилии тара хонагиё дар берун рафтан меган ки мебароя меган ай хона берун мешава
кӯчагӣ мешавад дигараш. Лекин тира ҳамчун як сайругашт, ҳамчун як прогулка ҳисоб мекунӣ, дуруст? барои ти яъне ки як прогулкае ҳастае ки ягон каса озор наметӣ, ҳам хел ҳаст, ягон каса намезанӣ, ҳам ту мера прогулка мекунӣ, бо даво нафас мекашӣ, миёй, ҳам хел. мара нигоҳ кун, ора нигоҳ накун. ҳам хел. бале. Лекин фикр намекунӣ ки барои чӣ хотир хонагиётон ин амали тира амали бад меҳисобанд? фикр намекунӣ ин масъалашда ягон бор фикр кардӣ ё ки ягон бор хонагиётонро гуфтӣ ки барои чӣ хотир ин амали мара шумо амали бад меҳисобед? чунки агар аз як тараф фикр кунӣ, та мумкин хиёл кардагӣ бошӣ ки дигар рафиқотам мераванд. Ҷуръат дорӣ? ошно дорӣ? ҷуръат мебуроянд берун ранги ту мақсад сайругашт мебуроянд ва ё? ай рӯзе ҳам хе касалша ягон кас қатиш на бозӣ мекан на меравам я қатиш. Ин савол ба мо буда па. ҳозир вай мега ҷуръат дорам, шумо мегӯед ки надора. Ин хе гапҳо дар кор нест. ошно дорӣ? шумо рӯҳӣ кӯдакам айб мекунед, рӯҳӣ мекушенша. Ва вақте ки прогулка мебурои, рафиқот қатӣ мебурои? Ё ки худи тоқа? худи тоқа мебурои? қатӣ ҷуръат дорам гуфтӣ. охирон бор қатӣ ҷуръат кай бозӣ кардагӣ будин? Сайругашт кардагӣ? Ягон ҷо футбол, ягон тӯббозӣ, ягон намуди бозӣ мекунед якҷоя? ягон сайругашт, ягон корҳое мекунед ки якҷоя бо ҷуръат боша дар якҷоягӣ? Маладес. И кай буд охирон бор? ягон айбадан куҷо дард мекунад? Ягон каса нигоҳ накун, мара нигоҳ кун, куҷо дард мекунад аъзои баданат? дастот? ҳами ҷои мушакҳо ҳастанд, ҳамҷо? вақте ки турник мекашӣ ё ки аҷуматса мекунӣ, ягон оҳан вардорӣ, ҳамун вақтҳо да бо баъдаш рӯзи дигараш сахттар бо дард мекунад? дуруст. бо куҷо дард мекунад? бо поот. беҳтарин. хоб, ино дар кашиши мушакдарӣ меган, яъне ки баъди тамрин мо мекунем, ман ҳам тамрин мекунам. вақте ки мо тамрин мекунем, мушакҳо медаранд. чунки вастанавичава барои нагрузкаи болотар ҳамон вақт дард мекунад ва дардаш бо мегзара бо баъдан бо хубтар мешавад. хоб, ман худ қатӣ гап задам ку модарта ё ки апата ягон каси дигара телефонате, баъдан бо қатӣ худ бо суҳбат мекунем. Ассалому алайкум. хоб, як бор дига салом алайкум холаҷон. Хубен, саломатон хубай? раҳмат. ман шуморо фаҳмидам холаҷон, шуморо фаҳмидам. шумо да оилае ҳастин ки мехоҳем кӯмактон шавад. шумо як оилаи ниёзмандин. ман ниёзманд будани шуморо ман рад намекунам. инаш дақиқ як қастай мақсад шумо мумкин ки оилае бошен ки тарзи зиндагитон душвора, зиндагитон хеле ҳам вазмина. мумкин ки шавҳартон тарзи корш ё ин ки вайш дар умум шумо оилаи камбизоате ҳастин ки ҳам ту дар ютуб баромада гуфтан ки ман камбизоат омада кӯмак кунен. ин хел гап да мардум намегзара ва ҳами писартон ҳамчун сабабгор нақш бозидестаед дар ҳамиҷа. ман чӣ гуфтанем шумода? ман шумода аз дили соф мегум ки ман видеои шуморо аллакай сабт кардесам, ман видеои шуморо дар интернет мемонам ва ҳамчунин ба мардум мегум ки бале бародаро, ин оилае ҳастанд ки эҳтиёҷ ба кӯмаки мову шумо доранд. яъне ки
суҳбати дуру дароз кардани ман бо ин писар ва бо худшон дигараш сабабҳои худша дошт. Касе фаҳмидагӣ аллакай фаҳмид, касе нафаҳмидагӣ нафаҳмид. Иниш муҳим нест. Муҳимаш оне ҳастае ки мо фаҳмем. яъне ки якдигар фаҳмӣ мегӯянд. Якдигар фаҳмӣ чие? ҳар як одам як ҳаракат ё як рафтор як корре ки мекунад барои кадом сабабе ҳастае. яъне ки ҳеҷ кас ҳамту бесабаб як ҳараката намекунад. дуруст ҳамин хел ҳастае. ва ҳаракати сабаби ҳаракати ин моддара ма дар ҳамин мебинем ки ино ниёзманданд. ино дастшон кӯтаҳ. ино мехоҳанд ки барошон кӯмак шавад. ва ма аз шумо хоҳиш дорам бетараф набошен, кӯмак кунен касе ки метавонад. ва ҳоло мо ба ин модар сухан метиҳем аллакай дигар тарафи сухан ки аз дигар ҷиҳат бо шумо худшона муаррифӣ кунанд. ва ҳамчунин сухан шумо метиҳем ки рақами картаву дигар чизошона гап зананд. ва тарафи дигаре ки мехостем мо да мардум муаррифӣ кунем холаҷон, мушкилияти асосии худтона ака. Мушкилияти асосии худтона ҳамун бору ҳамун дарди асосие ки шуморо маҷбур ба ин рӯи экран кард, ҳамуна ба мардум гап занед, нақл кунед, хеле ҳам хуб мешавад. яъне ки талхии ҳамун зиндагитона ки шуморо ба рӯи ин экран баровард. дар бораи писар мо қатъи вай гап задем. Он як тараф. Тарафи дигариша ки то ин вақта нагуфтаем. камбағал мохи надорм ҷашуин вали дор ай фикри бачара як парам шоқ ҷидаи худам давленим биламша даста шоқ када ба барам кашолай даст ай фикрим бачара ҷидам бачаҷон. бале. шумо таваллуди чанде напа хола? 73. шавҳартон чӣ? шавҳар чӣ беморӣ дора гуфтед инвалидаи шавҳартон? мошин ҷиқидаён дастча. дастча мошин ҷиқид. шикастагие? шикастагие интаи ован мондагӣ духтагие. писартона мошин зад. як шанси бешанси ва ҳамин мошино қатъи бо оилаи шумо якҷо шудагӣ хола? фарзандтона мошин, шавҳартона мошин. ин чӣ дарди мошин ба ин оила? чиш дар мактабравиёшон дар экскурсия ҷойшон мебурдаянд ки ба автобус калаша бироварда ғалтида надашта чархи автобус намонда шикаста. И да майдакӣ шудага да ҷавонӣ шудага ин кор? шавҳартон а? ҳоло вай дасташ кор мекунад баъд ё ки намекунад? не намекунад. писартона ин камаз чӣ хеле шудагӣ буд? дар кадом ҳолат қатъи шудагӣ буд ин кор? камаз баъри болои сани мумирак омадак ё бозӣ доштаянд давиданд охирӣ мерафтанд пастанса охирӣ мерафтаянд ки давидаи будан биромакам се кас будаянд уош камтар бетарак ин бачаи мамтари шид. ида танаи камаз зада ё ки камаз ира задае? камаз задаиш зада парондаисани растада сар кафидай тори сар кафидай. худо нигоҳ кунаша. баъд ӯ камаза ягон ба ҷавобгарӣ кашидан ягон чи вай гуфтанша нагуфтанша? қонун да ҷавоб дод? ман худам гуфтам ки дар насибам буда гуфтам ҳеч накунем гуфтам. ҳами як хислат холаҷон бо шумо хай ки одами синни солтон як ҷаҳон бинитон васеътар чем ба мо бисёри ҳамин мардуми мо ҳамин чиза ҳамин хел гап мезананд дар бисёр ҳолатҳо
агар ягон шахси бегона мақсад ягон одами наздикта ба қатл бирасона, агар мешава амро бигӯй ки насибишда будае вая ба ҷавобгарӣ накашин. خب چیکار کنم بچه جان آخه ҳамин кор оё дуруст мешава баъдан? мақсад як кас дохили хона дароя мисол ҳуҷум кина, ягон зарар, ягон осеб расона ба ягон наздикат ва бугӯӣ ки хай насибишда будай ва ба ҷавобгарӣ накашин. оё ҳамин кор дурустай? دانم بچه جان سوال من در خون و خوار بچه هم ایده من مرا فراموش کنم گفتم در نصیب شه یگان کار نکنیم بچه مردکن бале фаҳмо. хай бародаро, шумо дигаро мардуме ки дар тамошобин тамошо мекунед, ҳар як хоре ки ҳар як бандаи ба ҷониби дигар банда мезана бояд барои хори задагиш ҷавоб га. насиб, толе ҳамаш дар дасти Аллоҳ, ҳамаеро мо медонем. ин аз ҷиҳати рӯҳӣ шай. аз ҷиҳати рӯҳӣ мо ба зоти пок ҳарф мезанем, суҳбат мекунем. савол-ҷавобш ба он зоти покай, на ба банда. бадтарин кор ҳамин астае ки омехта мекунанд ин чиза. яъне ки банда ба даст меояд мезана, банда ба даст меояд қатл мекуна, банда ба даст меояд як кори бада мекуна. мо бояд дар ҷавоб бигӯем ки насиб будай. асри 21 бас кунед. насиб ҳаст, мо насиба рад намекунем, лекин ба ҷавобгарӣ кашида бояд одам шава. хоб, мо шуморо фаҳмидем. чанд духтаротон оиладор ҳастанд? نه чанд духтар? 3 духтар дорен? 3 دختره یا بچه духтаротон чанд қайна ҳастанд таваллудшон? наш биёд шавҳар даде гудак дора یا چه شوهر داره ده کودک داره و اوش کودک دار نیسته шавҳар дораву гудакдор нестанд тайгар. нозо аввал амро прасидам, не гуфтин шавҳардор нестанд. ини ки ду гудак дора наздонистодагиаш шавҳар дора инама? اوه نه پیشم داشتگی هم تلفن داشت هم شوهر داره чӣ ба аввал да негуфтак? не нагуфтам, гуфтам шавҳар аст сайку. کودک داره شوهر داره мумкин да баъди ма дига херасида боша, бо баъдан хай запис гӯш мекунем. оиладор ҳастанд? نه картҳое ки дар видео мемонем хола ба номи кия? ба номи ман ака. ба номи ам шумо. як карта дорам, ам ака истифодаш мебарам. шумо шавҳар дорен, дар хонаи модартон зиндагӣ мекунед ё ки модартон дар хонаи шумо? ман дар хонаи модарам зиндагӣ мекунам, надорам охи ҷо. лекин шавҳар дорен ку? охи шавҳар дӯстиш намераста ки масалан хона заркан дар хонаи ам истодагиам. меояд пештон мерава дар хонаи модартон? миям меравам хеле. ахудаш дар куҷо зиндагӣ мекуна? ҳоло ҳамун дар як ҷо не дар як ҷо хоб мерава ку? дар хонаи учаш. дар хонаи учаш. вақте ки хонадор шид, мақсад шуморо ба занӣ гирифтак, ин чӣ гуна гузашт? шаби мегем мақсад бигем арӯситон ё ки моҳи арӯситонӣ дар куҷо шумо чӣ гуна зиндагӣ кардем ба чунин ҳолат? асосан мақсад вақте ки шавҳар ё ки шахсе ки хонаи шахси хича надошта боша, зан мегира ба хонаи волидайнаш мебара арӯса, баъдан хонаи хича мегира. ман фикр мекунам ки шумо ҳам хонаи волидайни шавҳартон рафтед, на? якум бор вақте ки маросими ҷа рафтем, мехоҳад боз зан невардор шид, мехоҳад бо ӯро ҷо кардан. баъд мо квартира гирифтем, қади шавҳар рафтем, соҳиби гудак дига хай зур мона расо шавҳарам дар ягон ҷо кор накеса. рафта будем Москва барои коркунӣ. хай ами хона чамам қадаре ки зурум расид, мақсад хонаам меора кардам. мо хонау дар доштем, хонау дармон авлудоям я там гирифтам, фурӯхтам хонау дара.
ам як замини қоқа додан ам қирq бетони хона рехтан тамом дига зури ман қадар рафтам дар Москва кор кардам хонаам меро кардам бо ам айс додарим хеши фақат ам я тавбат кардам дига ба худам нараста ки худам да хона кунам бале қадар то қаблама тамом учама ам додарма чиқай зур растам қадар кӯдакотон майда кӯдакон майда якчи 2 сола якчи 4 сола фаҳмам хай аллоҳ бидона пушти парда чӣ кор рух метия ҳамаша аллоҳ мушкилиҳои ҳар як бандара осон бигардона ва шумо картатона фиристен дар чати ҳамин телеграми ма менависен ки ба номи кияй банк чӣ ном дора ва рақами телефоне ки дар ҳамон карта насб карда шудагиай ма баъдан дар видеоиро монтаж карда мемонам ва чӣ кӯмаке чӣ гунае ки мешава аллакай ин ҳамаш тавассути рост тавассути шумохтон мегзара яъне ки дар ин байн ма ҳеҷ вақт картаи хидмат намемонам дар ин байн ягон шарикӣ намекунам яъне ки ҳамаш вобастагӣ аз оне мекунад ки мардум чӣ гуна шуморо қабул мекунанд ҳаст одамое ки ҳаст барномаҳои хайриявое мекунем ки миллион ҷамъ мешава ҳаст барномаҳои хайрияе мекунем ки ягон 1000 ҷамъ мешава ё ки ягон 100 ҳамехела яъне ки ҳар як меҳмони барнома чӣ гуна кӯмакш мешава вобастагӣ аз он мекунад ки бинанда чӣ гуна қабул мекунаш ва дар охир умедворам ки мушкилиётон осон бигардона аллоҳ мушкилиётона ва ҳолатон хеле ҳам гуногун ҳолатон чия ва дар охир ҳичи гуфтанитон нестаму ҳамчун як совет мегӯм ки вақте ки муроҷиат мекунен ягон чида якумин дараҷа ҳадафи аслиро бигин ҳадафи аслии ки барои сабаби муроҷиатае чунки ма дар ин кори шумо дар ин баромади имрӯза сабаби аслира бемории додартонро намебинам сабаби аслира барои мушкилии камдаститон мебинам ҳам модартон ҳам шумо ҳаматон дар як ҳолати зиндагӣ мекунем ки дастнигар бояд бошад ки тамоми ин оиларо биқапа а шумо ягон дастнигаре надорен як падари пиртонае ки бо ҳамоам маъюб ҳамоам ягон ҷо лойкорӣ куна ягон биёра ягон чӣ миёра наёра дига ҳичӣ яъне ки шумо дар умум як дастнигар дар корае ва ин як тавсия буд ки додаратона ё ин ки на модара фарзандтона чихе бугум наоборот рӯҳӣ нашканенша рӯҳӣ яъне ки ту ҷура надорӣ ту намеброӣ ту беҳмадон ту фалон ту дигараш чунки аз ҳамада бемории асосӣ бемории сахттарин беморие ҳастае ки мо тавассути рӯҳӣ одама вунушат мекунем дар сараш ҷойгир мекунем агар як одами ҳушора муддати 1 сол ҳама атрофиш бигӯяд ту девонаи авай девона мешава авай девона будана қабул мекуна барои ҳам хотир наоборот шумо баръакс уро рухбаланд кунед чунки ма дар ҳузуруш мегӯм ҷура дорем мега ҳо дорум дина бозӣ кардем шумо мегӯем ки ҷура надора ин тариқ суҳбат хеле ҳам бада албатта ки ин интихоби шумо леки ҳамчун як совет ҳамчун як тавсия ба шумо ин гуна рафтор накунем бача ҷавонай маълумай ай тану басташ маълумае ки бо варзиш кор дора ва ягон ҷанг ягон задухурд ягон ин тараф мешава ин задухурду ҷангоша рабт натиҳем ба оне ки ягон рӯҳӣ бемор шидаӣ ё ки ягон ҷин ёру шидаӣ не бача ё шай хунуш дар ҷо шай ӯ намуд тамрине ки ӯ мекунад дасту панҷаи ӯро бинен албатта ки ягон сухан гуфтагиро дар ҳол латукуб мекунад меравад наоборот қатиш суҳбат кардан дар кор муомилаи хуб кардан дар кор ки бачаҷон додарҷон задан дар кор нест чунки зиндагимон ин ҳоло пастай зиндагимон безебай мисол ягон пул дар кор мешавад ягон каса зади ягон клякш агар шикастӣ баъдан ӯро бо бояд ҷарроҳӣ кунем мо бояд ӯро муолиҷа кунем мо ин қадар пул надорем бо вуҷуди оне ки трахта бояд муолиҷа кардан дар кор ин гуна тариқ суҳбатҳо қатъи наоборот а оне ки ту як каса зади ту девонаӣ корча зада гирихти ақалан духтур набурдӣ ва як бора девонатар шидан мегира ягон каса намезана ба дофи дига мехӯра ягон каса хуб аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо боша аллоҳ нигаҳбонтон боша аллоҳ кӯмактон кунад дар мушкилиётон
дар охир ҷанбас ма гапома буд кардам. Агар ягон чи илова дошта бошен марҳамат, агар набошад ҷанбас мекунем барномамуно. خدا نگاهتان داره. خدا فیض برکت در دستاتون بریزه. ای خانه آبادتون سیرتون کنه پروردگار. خدا نگهبانتون بشه. رحمت کلام اکا جان. رحمت کلام. саломат бошен. هم саломат. دادیم بر не қабулай رحمت کلام. агар сабаби шавем ки як одаме ки мушкилӣ дора мушкилиш бартараф шава, ин барои мо як кори хеле ҳам беҳтаринай дар охиратмон. саломат бошем. رحمت کلام اکا جان. رحمت بچه جان. خب بخشیش. алло нигаҳбонтон боша. به شما رانی رحمت. хай чи бародаро, ягон чизи илова дар иҷа шарти зарурият надора, ҳамаша худтон фаҳмидин. бетараф набошем бародаро, касе кӯмак карда метавона, рақамошон дар рӯи экран. касе кӯмак карда натавона, агар ҳам ту метавонен ки видеоро ба ягон дӯсту рафиқтон падилиса кунен. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.